дар шаҳри Исфара ҷиҳати таъмин намудани рушди босуботи соҳаи саноат чун соҳаи пешбарандаи иқтисодиёт, расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ, саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ, ташкили корхонаҳои нав бо истифодаи технологияҳои замонавӣ ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар ин ҷо дар давраи соли сипаришуда 8 корхонаи коргоҳҳои нави истеҳсолӣ бо 154 ҷойи корӣ таъсис дода шуд, ки ба коркард ва бандубасти меваи хушк, истеҳсоли маҳсулоти реҷавӣ, маҳсулоти дӯзандагӣ, гӯшти парранда, сафолакҳои ороишӣ ва маҳсулоти ширӣ машғул мебошанд. тибқи барномаи рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Исфара барои солҳои 2018-2020 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бояд то 50% афзоиш ёфта, ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дар шаҳр истеҳсолшаванда нисбат ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд гардад. Корхонаи хурди истеҳсоли маҳсулоти ширӣ бо номи Афсун аз ҷумлаи корхонаҳоест, ки дар доираи тадбирҳои омодагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чанде пеш дар маркази шаҳри Исфара фаъолияти худро ба роҳ гузоштаанд. Бино ба иттилои роҳбари корхона соҳибкор Сафарбой Маҳмудов, алон инҷо 9 нафар коргарон ҳамарӯза бо истеҳсоли 7 намуд маҳсулоти ширӣ машғуланд. мо соҳибкорони ватанӣ сиёсатҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастури супоришҳои сарвари давлатро дастгирӣ намуда фаъолият карда истодаем. мо ҳадафҳои чоруми стратегӣ, яъне саноаткунонии хоҷагии халқро пурра дастгирӣ намуда истодаем. зеро ташкили коргоҳи истеҳсолӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва дар ин замина ғанӣ гардондани буҷаи давлатӣ омили асосии ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ мебошад. коргоҳи мо бо истеҳсоли маҳсулотҳои ширӣ машғул буда, ин таъмини ҳамшаҳриён бо маҳсулотҳои хушсифати ширӣ мебошад. коргоҳи мо бо баъзе фермаҳои маҳаллӣ шартнома дорад. то 7 намуд маҳсулоти ширӣ истеҳсол менамоем. айни ҳол дар корхонаи мо 8 нафар занҳо ва ҷавонон ба кор ҷалб карда шудаанд. мо аз дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара миннатдор ҳастем. корхонаи Афсун алон бо як қатор хоҷагиҳои чорводори аҳдномаҳои ҳамкорӣ имзо намудаву дар қатори дигар корхонаҳои ҳамсоҳа сокинони шаҳрро бо маҳсулоти ширӣ ҷавобгӯӣ ба талаботи стандартӣ таъмин менамояд. соҳибкор ҳамчунин ният дорад дар ояндаи наздик дар корхонааш истеҳсоли яхмоз ва панирро низ ба роҳ монад. من در این کارگاه از سال 2011 اینجانب کار کرده ایستادم. شرایط کار ما خوب می باشد. ما با معاش نقص تامین هستیم. سیاست های پیشگرفته سرور دولت را عایدی تشکیل کارخانه استحصالی و جای کاری دستگیری می نماییم. برای تامین اهالی با محصولات های غذایی و پرهیزی از شیر تیار کرده شده را چاره‌جویی کرده ایستادیم. من از فعالیت کاری خود قناعتمند هستم. арзи ҳастӣ намудани иншоотҳои муҳими дорои аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ ба амалӣ шудани ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат пеш аз ҳама ба баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, ҳарчи бештар бо шуғл фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат ва дар маҷмӯъ расидан ба сатҳи зиндагии шоистаи сокинони мамлакат мусоидат хоҳад кард.